пиронсолонро дар тоҷикистон эҳтиром мекунанд. Чунин ҳисобида мешавад, ки насли калонсол бояд ба зиндагии арзишманди даври пиронсолӣ таъмин бошад, вале нафароне ҳастанд, ки маҷбуранд ҳатто боди ба нафақа баромадан низ кор кунанд. рӯзи кори ман соати 9 саҳар оғоз ёфта соати 17 ба анҷом мерасад. На ҳама вақт ман дар ин ҷоям. Вақте ки китобҳои нав ворид мешаванд, ман ба шӯъбаи маориф рафта китобҳои навро ба мактаб меорам. Агар ин китоби забони давлатӣ бошад, он ҷои худро дорад. Китоби алифбо бошад, ҷои дигар. Ман китобҳоро хеле ҷиддӣ қабул мекунам ва китобҳоро ман ба волидон медиҳам. Ба ҳар яки волидон суҳбат мекунам. Агар дар охири сол китобҳоро дар ҳолати бад биёранд, ман волидонро ҷарима мебандам. нафақахӯрон кор кардан мехостанд, вале ба онҳо маданӣ карда фаҳмонданиянд, ки рафта истироҳат кунед. Шумо хизмати худро кардед. Дар мо низ чунин буд, вале охир муаллимон намерасанд ку меоянд, вале онҳо танҳо дар шаҳрҳои калон меистанд. омӯзгорон дар тоҷикистон солхӯрда мешаванд, асосан занон кор мекунанд. Тамоми таълимот бар дӯши онҳост. Пас ояндаи Тоҷикистон нест. мактаб ҷои кори ман, ҳастии ман аст. мумкин буд ки истироҳат кунам. ман аллакай дар нафақаам. дар хона низ барои банд шудан машғулият дорам. аз тарафи дигар дар хона нишаста чӣ кор мекунам? ба ин тараф мекашад, рафта намехоҳам. Ну вот хочу тянет сюда. 52 года я работаю. ман меҳнатқаринам, дар хона нишаста наметавонам. зан ҳам бошам, дар хона нишаста наметавонам. Я не смогу. агар шумо саргузашти аҷиби худро доред ё ба қаҳрамонои ин барнома кӯмак расонидан мехоҳед, пас ба суроғаи электронии мо alao@alao.kz нависед. ҳатман ишораи барои барномаи қаҳрамонои моро гузоред.